дуюм савол ҳамин ки масалан дар вақти хоб дуо мекунем, ин дунё вай дунё кори кардаги мо чӣ хел туғри дуо кунем. Масалан гуфтед ки аввал якум одам қабрша металабад, бо як-ду дар дуюмҷо чӣ, дар сеюмҷо чӣ дар ёдам набуд. Дар охир орзуҳои худаш ё ҳамун худашро металабад гуфта шунида будам. Ҳамина як бор по порядку фармонда медодид. Масъалаи дуо, талабу дархост аз Аллоҳ таоло, ҳар кас ҳар чизе ки мехоҳад аз Аллоҳ таоло пурсидан гирад ба забоне ки барояш муяссару осон аст. яъне шумо ба чӣ ҳоҷат доред ҳамун чизҳои аз Аллоҳ таоло пурсидан гиред. Аллоҳ таоло ваъда додааст ки удъуни астаҷиб лакум, дуо кунед ман дуои шуморо иҷобат мекунам. дар ҷои дигар уҷибу даъвата даъи иза даъан, даъвати яъне дуои дуокунандаро ман иҷобат мекунам агар дуо кунад. ваъдаҳои Аллоҳ таоло аст, агар шарту шурути қабули дуо дар банда ёфт шавад, дуош қабул мешавад. аммо масъалаи пеш аз хоб рафтан, яъне дуо пеш аз хоб рафтан шарт нест. дуо ибодати осон аст, барои вай на таҳорат шарт аст, на як вақти муайян, на як ҳолати муайян. яъне як нишаста ҷои намоз партофта дар як ҳолат нишаста не, дар раҳу раҳравон, дар ҷои хобатон, дар вақти коратон, ҳама вақт забонатон ба дуо машғул шудан гиред, аз Аллоҳ таоло пурсидан гиред. Аллоҳ таоло хурсанд мешавад вақте ки банда ҳоҷаташро аз Аллоҳ таоло мепурсад. бархилофи бандаҳо ки агар як банда омада ҳоҷаташа як бандаи дигар пурсад, ва ғазаб мекунад, яъне нороҳат мешавад. аммо Аллоҳ таоло хурсанд мешавад. аммо пеш аз хоб баъзе зикрҳо ҳаст ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи вассалам карда хоб мекарданд. як-ду сура аз сураҳои Қуръон, сураи саҷдаи таборак мехонданд ва ояти курсӣ ва 3 маротиба ихлос, фалақ, нос ва инчунин 2 ояти охири сураи Бақара касе ки хонад дар ҳар шаб кафата, барои вай кифоятӣ мекунад ҳамин 2 оят гуфтанд. ва баъд аз он дигар зикрҳои хоб аст. дар китобҳо, дар интернет нависед зикрҳои хоб, хоҳ ба забони русӣ нависед, хоҳ ба забони тоҷикӣ мебарояд, ҳамаҳои бояд хонед. мазмунош бисёр пурмаъно ҳаст. ино зикрҳои хоб. аммо он чизе ки шумо аз Аллоҳ таоло пурсидан мехоҳед, ҳар чӣ ки мехоҳед пурсидан гиред, ягон тартиб надорад.